аллоҳ мегӯяд: эй фарзанди одам, ман шуморо барои он наофаридам, то ки сафи шумо афзун созам, ва наофаридам барои он ки дар танҳоӣ хурсанд кунам, ва наофаридам барои он ки ба сӯи шумо давам ёрӣ пурсон шавам аз нотавонию беқувватӣ дар коре. барои он наофаридам ки аз шумо манфиате ба даст орам ва ҳифз ёбам аз бадӣ. баръакс, ман шуморо барои он офаридам, то ки маро доимо ибодат кунеду шабу рӯз шукр ва ҳамду сано гӯед. агар тамоми ҷину одамони қаблӣ ва баъдӣ, хурду бузург, озодбудагон ва вобастабудагон якҷо ҷамъ шаванду ба ман хидмат кунанд, аз ин ҳатто малакути ман ба миқдори як зарра гард афзун намеёбад. кадоме ки сайъу кӯшиш мекунад ба дурустӣ ки ӯ ба нафъи худ кардааст. аллоҳ ба ин дунё эҳтиёҷ надорад. эй фарзанди одам, чӣ тавре ки шумо дигаронро озор медиҳед, шуморо низ ҳамон тавр озор хоҳанд кард. ва чӣ хеле ки ту бо дигарон муносибат мекунӣ, бо ту низ ҳамон тавр муносибат мекунанд. лайк мону ба канал обуна шав. инро кардан ту на танҳо наворҳои ҷолиб мебинӣ, балки сабаби паҳн гаштани дини ислом мешавӣ.